коршиносони тоҷик бо зоши Иззат Амон раиси маркази тоҷикон ва яке аз ҳомиёни ҳуқуқи муҳоҷирон дар Русияро паёме ба дигар мунтақидони ҳукуматҳои кишварҳои пасошӯравӣ медонанд. таҳлилгар Абдумалик Қодиров ба ин назар аст ки Русия дигар барои афроде чун Иззат Амон кишвари амн нест. ин нафарҳое ки ақидаҳои зидди ҳукуматӣ доранд ё ки ақидаҳои озод доранд бояд ки фикр кунанд ки то куҷо дигар онҳо метавонанд дар Русия қарор гиранд ё на ва бояд ки паси фикри он бошанд ки ҳарчи зудтар аз Русия берун шаванд, ба дигар кишварҳои амн сафар кунанд ва онҷо ҷойгир шаванд то ин ки ҳаёти худро зери хатар нагузоранд. Уважаемый Владимир Владимирович, моя фамилия Холов. маъмурони пулиси Москав рӯзи 25 март Иззат Амонро бо худ бурданд. феълан дар куҷо ва таҳти чӣ шароит будани ӯ маълум нест, аммо дар як навори аз қабл сабт шуда иддао кардааст ки ӯро бо фармоиши мақомоти Тоҷикистон ба кишвар фиристоданд. масъулони вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон дар суҳбат ба радиои Озодӣ гуфтанд, дар қазияи Иззат Амон даст надоранд ва чун шаҳрванди Русия бар асоси қонунгузориҳои ин кишвар дастгир шудааст. Иззат Амон дар наворе ки зоҳиран пештар сабт шудаву шоми 25 март дар ютуб гузоштанд, гуфтааст аз соли 1996 шаҳрвандии Русияро дорад, вале чанд рӯз пеш шиносномаи ӯро бекор карданд. ҳамон мақомотҳои қудратӣ ва кормандони дигари ваколатдори ниҳодҳои давлатӣ ки дар дуруст кардану мусоидат намудани ҳамин кирдор ба Иззат Амон ёрӣ доданд, нисбаташон парвандаи ҷиноятӣ оғоз кунанд, то ки эътимод нисбат ба ин давлату давлатдорӣ бештар шавад. дар акси ҳол ин боиси халалдор гардидани на танҳо муносибат миёни шаҳрвандони оддӣ, балки дар сатҳи сиёсӣ низ мешавад. додгоҳи ноҳияи Твери шаҳри Москав Иззат Амонро ба фаъолияти ғайриқонунӣ гунаҳгор кардааст ва ба ӯ ихроҷ аз ин кишвар таҳдид мекунад. қарори додгоҳ дар ин бора 4 март содир шуда 16 март ба иҷро даромадааст. аз ин пештар моҳи октябри соли 2020 мақомоти интизомии Москав дафтари марказии тоҷиконро ба баҳонаи ҷустуҷӯи адабиёти ифротгароёна тафтиш карда буданд. дар дастуре ки нусхаи он дар фейсбук нашр шуд, гуфта буданд Холов Иззат эҳтимол тарғиботи ифротгароии диниро ба роҳ мондааст. коршиносон мегӯянд ин такрори сценарияи қазияи марҳум Каромат Шарипов, ҳомии дигари ҳуқуқи муҳоҷирон аст. Иззат Амон ҳам ки ба манфиати муҳоҷирони меҳнатии тоҷик кор мекунад, бар зидди қонунвайронкуниҳо, қонуншиканиҳои мақомоти Русия мубориза мебарад. барои ин мақомот як устухоне дар гулӯ шуда монда буд ва имрӯз фикр мекунанд ки онҳо аз фурсат истифода бурда кӯшиш ба харҷ мекунанд ки Иззат Амонро низ истирдод кунанд ва ба Тоҷикистон равона кунанд ва дар ин ҷо фикр мекунанд ки Иззат Амон аллакай дигар як имконияти дастгирӣ намудан, имконияти ҳимоя кардани муҳоҷирони меҳнатии тоҷикро гум мекунад. имомиддин Сатторӣ сафири Тоҷикистон дар Русия ба радиои Озодӣ гуфт, Иззат Амон шаҳрвандии Русияро дошт ва ҳамчун шаҳрванди Русия мақомоти ин кишвар ба сафорат ё бо ҷониби Тоҷикистон барои тасмимгирӣ дар нисбати ӯ машварат намекунанд. вай гуфт, аз сарнавишти Иззат Амон дараке надорад. Иззат Амон дар 2 соли ахир аз сиёсатҳои ҳукумати Тоҷикистон низ ба шиддат танқид карда мегуфт, дар Тоҷикистон ҳам ба зидди ӯ парванда боз карданд, иддаое ки вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон рад мекунад. Амриддин Олимов, Алишер Зарифӣ, Радиои Озодӣ, Душанбе.